салом алейкум бародарони гиромӣ ва апа-охварони гиромӣ, раҳмати калон ба ҳар як қадами шумо ки видеои моро тамошо мекунед, дастгирия фаромӯш намекунед. Ҳамаи шумо миннатдорем бародарон ва апа-охварони гиромӣ. Чӣ хеле ки мебинед, мо авиакасса Азияи хелмонавӣ кардагим дар шаҳри Москва, дар назди метро Добино. касоне ки наздика метавонад биёяд офисмон билетҳоро харидорӣ кунад ва касоне ки наметавонад, рақамҳо дар рӯи экран будагӣ зан бузананд. Иншоалло бачаҳо тайёр мекунанд, равонаш мекунанд. Билетҳо дорем ба тамоми шаҳрҳора бо нархи арзон. Ассалому алайкум.